алейкум бародарон, хоҳарон ва апоён. Яке аз беморхонаҳои шаҳри Новосибирск қарор дорем. Мора як дударчомон касал шидагӣ клешка зидагиша аз сабаби бемории сахт буданаш 1 моҳ где-то дар кома хоб буд. Баъд 1 моҳ дар палата гузаронда ҳозир бо больница овардагиам. Ҳамира аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоям, чени зури расистон кумак кунед. ҳозир мерем сиёнка мекунем, нишонтон мекунем, бари шумо пешкаш менамоем. ҳозир ҷиме так меброем, бародаро тамошо кунед. Ҷим палата. Ассалому алейкум апаҷон, чӣ хеле сӯзин тинҷин додарам кино чӣ хеле? Ва алейкум барсалом. Шукронаи Аллох. Ассалому алейкум бародарон, апаҳо, хоҳаро. аз шумо бо эҳтиромона хоҳиш дорам ки ба мо кӯмаки шумо лозим аст то ҳадди имкон. писари ман 2 моҳ шуд ки дар беморхонаҳо, 1 моҳи дигаш дар кома буд, 18 рӯзи дига дар реаниматсиони бо реаниматсиони чӣ выписывать кардам бо больницаи номери 1 шаҳри Новосибирск омардем. иҷам худаш нафас намекаша. Ба шланг нафас мекашам? Нафас намекаша. Нами трубка гирем, тамаш мегирад. Дасти росташ кор мондаги. Дасти ростшам кор намекунад. Иҷа ҷавоб мо метам. Баъд апа ҳамира бигӯем ки духтуро чӣ мегӯянд, мақсад пули расход чанд сумай мисол да байнами агар мумкин боша мисол договори больницара чӣ додагиам документа мисол мо нишон медиҳем ки бародарон мисол апои мо тамошо хоҳарои мо мисол акои мо тамошо мекунанд. Мисол ҳамин документа бояд бинанд ки действительно мисол и сиёнкаи мо мисол ягон фанду фреб нест. Мо ҳамира номрои мисол ҳамин номрои шуморо мо мегирем, дар ҳамин описания мекунем, мисол мемонем ки мисол агар мисол действительно рост ҳамин видеои ягон мисол фанду фреб нест. Мисол номрои шуморо мемонем ки ҳамин мисол барои тамос баромадан мисол бо шумо ё бо шумо ё мисол ба падари ҳамин додари мо мисол гап задан мисол шавад. ҳозир ина иҷода бародаро ҳуҷҷат шона, ина ҳуҷҷати справка мисол да кома чанқа хо рафтагия мисол баъди да палата чанқа дига бо мисол ҳозир дига больница овардагия. ина ҳуҷҷати дига платни приёмай да байни 10 рӯз 131645 рубл. ина бародаро и мисол пули кам беша нест ки мисол 131 ну грубе бигем агар 132 000 расиски да байни 10 рӯз. Ку гап зани апа? Ҳамора рости гап реаниматсиони будан дар бепул ягон сум пул нагуфта будан, ягон сум пул нагирифтанд. Куд мегӯм ки дальнейший хутон лечения кунем. мо мисол дору худ мо харидем, ҳамин чизе дар кор буд харидем овардем. хай як рӯза мисол ҳамин одам расходу ҳамаш хай ёрдам мекардем. ҳазор раҳмат. касе чанд ҳазораш мерасидаги ёрдам мекард. хеле хурсанд мешудем. хай фаҳмо бародаро аз шумо кӯмаки худро интизорем.
миннатдории худро бо бародарам яъне дӯстам муҳаммади нокум мерасонам ки гапи мора не нагуфт, мисол рад накарда. баъд ба бародари барадатиҷе гуфтанем, ба бародари добитаҷи гуфтанем ки мисол оқамо машварат кардем, дар комментариҳо навистем, даже ҳамиқа кӯшиш кардем, дар сухани мо посух надоданд, яъне ҷавоб надоданд.